дуруд ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хурсанд топ хабарҳои варзиширо бароятон мехонад. оғоз мекунем. Тедди Ринери нобиғаро русҳо шикаст доданд. барои онҳое ки ба варзиши ҷудо ё худ дзюдо он қадар таваҷҷӯҳ надоранд, ба забони футболӣ мефаҳмонам ки Месси ё Роналдои ҷудоро як варзишгари чеченитабори рус бо исми Тамерлан Башаев шикаст дод. Тедди Ринери фаронсавӣ 2 карат ҷоизадори медали тиллои бозиҳои олимпӣ, 11 маротиба чемпиони ҷаҳон ва 5 маротибаи дигар дар чемпионати Аврупо ғолиб омадааст. пеш аз оғози бозиҳои олимпӣ дар фазои варзишии Русия баҳсу ҷанҷолҳое сар зад ки ҳамагон зидди ба ҳайати мунтахаби олимпии Россия роҳ ёфтани Тамерлан Башаев баромаданд. онҳо мегуфтанд ки ин бача дар сатҳи олимпӣ нест ва бигзор ба ҷои ӯ Инал Тасоев ба Токио биравад. аммо насиби Тедди Ринерро шикаст додан будаасту Тамерлан ба Токио рафт ва ҷудочии дастони таърих Тедди Ринерро дар марҳилаи якчорниҳоӣ шикаст дод. далели аз ҳама аҷиби дигар ин аст ки Тедди Ринер дар кулли фаъолияти варзишиаш то ин дам ҳамагӣ 3 маротиба шикаст хӯрда буд. чорумин шикасти таърихии Ринер ва онам дар муҳташамтарин маъракаи варзишӣ ба дастони як ҷудочии назарногири чеченӣ навишта будааст. Ринер бо ин рақобатҳо ба нияти такрори рекорди ҷудочии нобиғаи ҷопонӣ Тадахиро Номури ки 3 маротиба медали тиллои бозиҳои олимпиро гирифта буд ба Токио омад. вале Тамерлан гуфтани ҷавони соҳибистеъдод ӯро аз орзуҳояш боз дошт. расонаҳои иттилоотии ҷаҳонӣ дарҳол ба сарлавҳаи Ринери дастон ба таври ҳангомавӣ шикаст хӯрд ин хабарро нашр карданд. вале боз нозукии варзишро бинед ки дар даври нимниҳоӣ Тамерлани нобиғаро шикаст дода аз дасти як ҷудочии гурҷии сатҳи худ Гурам Тушишвили шикаст хӯрд. Тамерлан ниҳоятан ба гирифтани медали биринҷӣ даст ёфт. агарчи Тамерлан медали тиллои ин мусобиқаро ба даст наовард, вале Тедди Ринерро шикаст додан барояш як давлати бузурге аст. дар кӯчаву бозорҳо ҳар касе ӯро бубинад ҳатман мегӯяд ки ӯ Тедди Ринерро шикаст додааст. мисле ки пештарҳо мегуфтанд ки ким кадом як нафаре Жан-Клод Ван Дамро задааст. масалан ман чанд сол пеш фаҳмидам ки Ван Дам актёр аст. як ҳодисаи ғайричашмдош ё намедонам кинагирии мамлакатҳои абарқудрати аз ҷониби сиёсат ба ҳам ба қавле чап дар бозиҳои олимпӣ. ба ман писанд нест вақте сиёсат ба варзиш ҳамроҳ мешавад. онҳо дар утоқҳои гарму сард ё роҳаткурсиҳои ким чанд ҳазор доллара нишаста тақдири нафаре аз меҳнат оби ҷабин рехтаро ҳал мекунанд. хулас як варзишгари эронӣ бо исми Ҷавад Форуғӣ дирӯз дар рақобатҳои тирпаронӣ аз тапончаи пневматикӣ дар масофаи 10 метр медали тилло гирифт. вале зидди ӯ ва медали тиллои ӯ ба Кумитаи байналмилалии олимпӣ аллакай аризаи шикоятӣ ворид гардид ки ӯро ба аъзогӣ ба як созмони террористӣ муттаҳам мекунанд. як ташкилоти оид ба ҳифзи ҳуқуқи инсон бо номи United for Nevid ба Кумитаи байналмилалии олимпӣ аризаи шикоятӣ навишта муроҷиат кардааст ки ташкилоти ҳифзи ҳуқуқи инсон United for Nevid ба медали тилло соҳиб шудани Ҷавад Форуғиро фоҷиаи бузург на танҳо барои фазои варзишии Эрон, балки кулли башарият ва махсусан Кумитаи байналмилалии олимпӣ мехонад. Форуғии 41 сола аъзои як созмони террористӣ аст ва ба ӯ медали тилло додан ин таҳқир ба кулли варзишгарони дунё ва як доғи сиёҳе ба саҳифаҳои таърихи Кумитаи байналмилалии олимпӣ аст, навиштааст ташкилоти мазкур. ҳоло Кумитаи байналмилалии олимпӣ ба ин қазия ҳеҷ ҷавоб ё аксуламале нишон надодааст. ана инро дар мо мегӯям бахилӣ аз даст наравад. наход то медали тилло гирифтани Ҷавад як кас нафаҳмида бошад ки ӯ террорист аст. бахт ба рӯи ҳар кас намехандад. як духтараки рус бо номи Виталина Бацарашкина дар чанд рӯзи бозиҳои олимпӣ аллакай 2 медали тилло ва 1 медали нуқрагӣ гирифт ки аз 10 нафар варзишгарони мо ҳатто ба рақобатҳои медалӣ наздик нашуданд. Виталина Бацарашкина чанде қабл аввалин медали тиллои бозиҳои олимпиро ба Русия соҳиб шуд ва баъдан дар рақобатҳои ҷуфтӣ ҳамроҳ бо Артем Черноосов медали нуқрагӣ гирифт ва ҳаминак рӯзи гузашта дар рақобатҳои тирпаронӣ тавассути тапончаи варзишӣ боз ба гирифтани медали тилло даст ёфт ки ӯ дар марҳилаи ниҳоӣ бо тирпарони машҳури кореягӣ Ким Миҷун рақобат кард ва дар рақобати асосӣ бинобар сабаби холҳои баробар имконият пеш омад ки рақобати ҳалкунанда баргузор гардад. аз 5 кӯшиш Виталина тавонист ки 4 тои онро дуруст ба ҳадаф расонад ва ба гирифтани медали тилло даст ёбад. намедонам аз хурсандӣ бошад ё ҳақиқат ки Виталина баъдан дар мусоҳибааш гуфт ки акнун замони фикри шавҳар кардан расидааст. Виталина ҷон агар ягон номзад набошад
барномаи қаблӣ ман аз як хабари даъвати ҳамсарӣ дар Токио гуфтам ва ҳатто ба сифати шӯхӣ қайд ҳам кардем ки он ҷо макони варзишӣ аст ё хонаи бахт. айнан ба ҳамин мавзӯъ наздик хабари дигар дорем. баскетболбозони занонаи Русия аз навъи баскетболи 3x3 дар Токио ба гирифтани медали биринҷӣ даст ёфтанд ва ба Русия баргаштанд. барои ҷоизадорони бозиҳои олимпӣ дар Русия ба истилоҳ сюрпризҳои ғайриёдӣ пешбинӣ гардида буд. миёни истиқболгирии ғайриёдии ҷоизадорҳо ногаҳон ба як бозигари мунтахаби Русия Анастасия Лагунова сюрпризи алоҳидае пешниҳод шуд. дӯстписари Анастасия ҳангоми берун шудани хонумҳо аз фурудгоҳи Шереметев ба гулу гулдаста ва ангуштарин ӯро пешвоз гирифт ва ба зону зада аз ӯ дархости ҳамсарӣ кард. барои Анастасия болои хушиҳои ҷоизадорӣ боз як хушбахтии дигар зам шуд. ӯ гуфтааст ки акнун зиндагии нав сар шуд. баъди олимпиада зуд ба фикри зиндагии шахсӣ расидам. имрӯз бароям суперрӯз аст, гуфтааст Анастасия Лагунова. дар навор дида мешавад ки чӣ хел дӯстписари ӯ ангуштаринро дода аз ӯ розигӣ мепурсад. Анастасия бошад ба ӯ ҷавоби ҳа ё худ розигӣ медиҳад. дар мо чӣ хел аст? аҳлу авлоди ҳамсояҳо як моҳ маслиҳат мекунанд, баъд розӣ мешаванд ё не? ҷанҷоли футболбозони номдор дар бозиҳои дӯстона гап сари Пепе ва Генрих Мхитариян меравад. дастаҳои Рома ва Порту пеш аз оғози мавсими футболӣ бозии дӯстона ба роҳ монданд ва дар як бархурди ин бозӣ миёни ҳимоятгари Порту Пепе ва нимҳимоятгари Рома Генрих Мхитариян ҷанҷол сар зад. ҳангоми афтидан Мхитариян имконият пайдо кард ки ба рӯи Пепеи ӯро афтонида ба пой як зарба занад ва дигар футболбозону доварон зуд ба онҳо наздик шуда нагузоштанд ки кашмакашиҳои онҳо идома ёбад. дар навор дида мешавад ки чӣ хел баъди оне ки Пепе арманистониро ба замин меафтонад, Генрих зуд кӯшиш мекунад ки бо пой зарба занад ва ба ин мақсадаш муваффақ ҳам мешавад. кор то занозании ҷиддӣ нарасид. бозии дӯстонаи байни онҳо бо ҳисоби 1-1 хотима ёфт. Пепе ҳамон Пепеу фақат сару либосаш андак нав. Месси аллакай ба Каталония омад ва таърихи рӯзи тамдиди шаҳрномааш бо Барселона маълум гардид. сомонаҳои испанӣ менависанд ки Лионел Месси дар Каталония аст, вале ба тамринҳои дастаҷамъӣ ҳозир намешавад ва сабабаш ин аст ки ӯ то тамдиди шаҳрнома хостори ба тамринҳо рафтан нест. рӯзи шаҳрномабандӣ қарор аст ба 2 август росояд. мақсад то 2 август Месси ҳоло ҳам фикр мекунад. акнун як сараш тоб хӯраду аз Барса равада ба қавле қиёмат қоил мешавад. ба ҳамин тамом, то дидор. Хайр.